Ба инҷо биё. Ҳеҷ намефаҳмӣ маро, ҳа? Ишқи дарунамро ҳеҷ вақт намефаҳмӣ, ҳамин хел не? Даруни ту бо гуноҳ, бо зулм пур аст. Ё маро сардеҳ равам, ё ин ки маро парон бимирам дар ин ҷо. На барои парондан қувва дорам ва на барои сар додан. Маро дӯст дор мегӯям, дӯст дор. Ҳазор дил дошта бошам, якеашро ба ту намедиҳам. Ҳарифи паст. Роҳгард, хомӯш шав, исто, ба ин ҷо биё. Ба ин ҷо биё, роҳгард. Модоме ки ба ӯ дил додӣ, метавонад дар ин ҷо бимонад. О, обу ҳавои кӯҳ ба ту фоида кардааст. Йигит, ба корҳои намешуданӣ даст задӣ. Аз барои худо маро сардеҳ равам. Хуб, ташаккур. Кофист ки ишқат ба корамон халал нарасонад. Дар ишқат месӯзам мегӯям, ҳамин бас нест? Фарз кун ки дӯстписарат ман будам доимо, ҳа? Ҳалолат нестам, илтиҷо мекунам, накун. Бин, азизам, ин ҷо кӯҳ аст. Қонунаш ҳам, якдигарфаҳмиаш ҳам тамоман дигар хел аст. Қонунҳоро дар ин ҷо ман мемонам. Ва моддаи якум: маро дӯст медорӣ. Ман ба чӣ ҳалол гӯям, ӯ ҳалол мешавад. Роҳгард, зуд бош. Ёри диҳе. Зуд ба касе ёр намешавӣ, Зумрад. Гиря накун. Аз ин баъд зане мешавӣ, ки ба ман муносиб бошӣ. Акнун ҳалолам ҳастӣ. Занакҷонам мешавӣ.